ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида ганҷинаҷони ман як хидакаш тоқа рафта истай. сигано истодан анаба гуфтан ки биё чӣ ку духтар табарем. гуфтум не, рости дилм нашид духтарма роӣ кунам. он рӯз духтарма тела додиян, ғалтидай поҳош кап кабуд шидай. ҳаваёра ай пеш дида ҷанг кадани будам. хай нашид, дида натонистам. бобошон гуфта ки биё барем. негуфтим ина ганҷина рафта иста. як хидакаш духтар ба нази ман. ва ё мошинка чӣ рафтана, автобус омад. гуфтам хай духтарам да бо бисёртар ҷо мемона. инак ман хона рафта истам. ҳамаи ҷо барф, ҳулям барф бурида истай. ганҷина 3 рӯзаи мактаб нарафта буд, грипп шида буд. ана додарашка чӣ ҳардаш бовар кунед, на устал монду, на розетка монду. ҳамаро шикастан. иқа беадабӣ кардиян. рӯзе ки мо хонабинӣ рафтем, бобош дар комнатаи худаш. баъд дигар гуфтум тамом касалам бошӣ мактаб бира. ина имрӯз мактаб роиш кардам. пагаам мерава. бахай дурӯз вихатной. таҷа бошад дӯстони азиз, ман аз Сбербанк омадам. қати агентства ана ва ё қати мо ҳамаи документҳоро тоғрӣ кардем. материнский капитал набояд ман дар продавецо гузаронем. бар рӯи ҳамин омадем. хай имзои ман дар кор буд. хай худо ба шукр ҳамаро ярдамда кардем. иҷада одамошон шиносошон будай. беочератам хебир омадем, имзо кардам ва пуромада озина сини хона рафта истам. ҳамаи документомон буд шид. дӯстони азиз, мо хонара гирифтем. ҳамаи сделкора кардем. дар номи ман гузарондагиан аллакай документода даст май. ҳамиқа ки мо ба собственник ҳамин пулои материнский капитал ма чӣ кардем. як ҳафта да гузашта гирифтам пулора. таҷа боша мо абед да ош тайёр кардем. дӯстони азиз, и биринҷа шавҳарам якум бора овард. беҳад ошаш хушрӯ омадак. касоне ки хӯрда истанд шумо да иштиёи таом, модам ҳамчунин. дӯстони азиз, мо ҳозир мерем абед мекунем. беҳад оши фасон омадай. таҷа бошад дӯстони азиз, салати оливье кардам. ба хоҳиши ганҷина боно. ганҷина да махкул шид, 3 рӯз пеш карда будам. бо ина гуфтак камтараки дига букам. ина барои духтарҷона оливье кардам. хай ина камтарак аки духтарҷона суханша замин да намондема. муҳаммадҷонам нағз медида боша оливье. хо мега мемурам даи бачаи хушлӯ. ман барои больница пӯшокхарӣ омадам. дӯстони азиз, беҳад халато бисёрай. лекин мада ина ҳанами дарозакаш махкул шид. 1000 рубл будай. материалшам материали хубай. дарозак бандокатяй ҳамондагиш калтаҳай махкулум нашидастай. ҳамин гулобакаш фасонай. ҳамира ҳозир мегирам насиб боша. ман омадам ина больницада хоб кардам. лечениҳоро сар кардам. бовар кунед саломатит набоша. ягон хона дар ягон чи дар назарат наметофтай. камтарак соз шавам, насиб боша мерам калитои хонара мегирам. ҳама чи тайёра, мерем зиндагӣ мекунем. кӯдако қати бобошонанд дар хона. бобош хай авқот карда нигоҳ карда истай. ҳоли насиб боша намедонам чанд рӯз хоб мекунам. ҷавоб кишид ҳатман ҳамун рӯз кучида мерем. иҷада бошад дӯстони азиз, ман дар больницаям ҷавоб гирифтам. 1-2 соата бояд рафта калити хонара гирам. остановка рафта истам. барф борида, ҳамаи ҷо барф, хунук.
дубораи анализ мегиран айман. Сахарон баланд беҳад зиқ шидем. бисёриҳо мегӯянд ки барои ҳомилагӣ дамихе баланд шидай, ҳоли таваллуд мекунӣ гум мешавам. рости авлодои мода хаями дадам учам касали қанд надорам. намедонам мада ҳайки ҷо шидай. аллакай ҳама иҷо тайёрӣ ба соли нав. ба фикрам то гашта мебиём торик мешавам. аллакай ина соат 4:30 беҳад ҳаво хунук торик шуда истай. шавҳарам кор дай, хай гуфтам наё роз хона бра, барои ҳамин худам мерам, калита мегирам, бо мегардам больница меом. насиб боша ҳозир мерам хонара барои шумо рум тур мекунам. на дӯстони азиз, чӣ хеле ки ваъда кардам румтури хонаи навмон. ина иҷа кухняй, хай кухништа ҳамин газове плиташ камтар кӯҳна будай. хавли қаҷо баҷо шидем. насиб боша як газове плитаи нав мегирам иншааллоҳ. анамиҷа кухничаи ман мешава. беҳад хурсандам. ҳамин хонара худам хуш кардам, худам ҳамин документоша давудтоз кардам, барои ки мо шавҳарам кати загс надорем. анами ҳамаша чизоша монда рафтан, ҳозибоними чизошон пӯшокҳошона бироварда истанд. ман хостам камтаракам хел сёмка кунам. ҳавли омадем. насиб боша пеш аз омаданмон аввал қолину диваноя меёрем ва хайбо кучида мебиёем. ина иҷа залай, зали калон, иҷа кладовкаи майдакаи ҳамаи чизора маҳули бироварда мепардом, уборка мекунам, оли хай больница ҷавоб шава. ина иҷа ваннашай, ваннашам беҳад мада маҳқул шидагай. ман ба хотири ҳамин ваннаву ҳамин чиш гирифтам, барое ки беҳад хушрӯ ремонт кардагиян. ай хонада ба фикрам иҷа хушрӯай. хай ҳамин қашбезебай ки ана хонаҳош дарун ба дарунай. дӯстони азиз, хай ҳеҷ гап не, ҳамин 1-2 сол да ипотекамонро маҳкам кунем. иншааллоҳ мерем ай шаҳр хонаҳои отдельно мегирем. иҷа боша калидор, ина иҷаш комнатаи кӯдакҳо мекунем. насиб боша бобош катида ҳамиҷа хоб мекунад. хай мо залда. насиб боша да иҷа аввал як қолин меёрам медозам, баъд диван меёрем барои кӯдакҳора, барои дадама. иҷа хай спальня мешавам. мондагии румтур баъди кучида омаданмон.